дар 6 моҳи соли 2023 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар Тоҷикистон афзоиш ёфт. Дар ин бора Қурбон Ҳакимзода, вазири кишоварзии ҷумҳурӣ, зимни нишасти матбуотиаш изҳор дошт. Гуфта мешавад, ки афзоиши нишондодаҳо нисбат ба ҳамин давраи соли 2022 7,9%-ро ташкил додааст. Ба гуфтаи ӯ, ҳаҷми ҳосили меваҷот нисбат ба соли гузашта 2 баробар бештар аст. Илова бар ин, вазири кишоварзӣ таъкид кард, ки истеҳсоли тамоми намудҳои маҳсулоти кишоварзӣ аз 1 то 10,2% афзуд. Аммо картошка, ангур, тухм ва асал истисно буданд, ки ҳосилнокии он то 4,1% кам шуд. Вазири кишоварзии Тоҷикистон сабаби коҳиши ҳосилро шароити иқлимии тобистонии имсола унвон кард. Ҳакимзода ҳамчунин гуфт, ки соли ҷорӣ пиёз қиммат намешавад. Имсол майдони зарурӣ кишт шудааст ва нархи пиёз набояд қиммат шавад. Бо вуҷуди ин, вазир хоҳиш намуд, ки мардум то 2 сол захираи маҳсулоти хӯрока дошта бошанд. Афзуд вай, ӯ гуфт, агар дар моҳи сентябр 200-300 килограмм пиёзро харида захира кунанд, то моҳи майи соли оянда мерасад.